Анна Новичкова муҳассили курсҳои забони тоҷикӣ дар шаҳри Москав аст. Омӯзгори синфҳои ибтидоӣ дар дарси 10-ум ҳузур дорад. Забони рӯдакиро меомӯзад. Ба гуфти Анна, дар ин муддат гуфтугӯи оддиро аз бар кардааст ва ин имкон медиҳад бо шогирдони хурдсоли тоҷикаш каме ҳам бошад иртиботи наздикро барқарор кунад. Я работаю в школе учителем начальных классов. У меня первый класс. Ман дар мактаби миёна омӯзгори синфҳои ибтидоиам. Ҳоло синфи 1 дар ихтиёрам аст ва дар синфи ман имсол 4 кӯдаки тоҷик аст. Аз ин лиҳоз бароям ҷолиб аст ба забон ва фарҳанги ин кӯдакони тоҷикистонӣ шинос шавам. Ман дар бораи ин курсҳо фаҳмидам ва зарур шуморидам ки дар он шомил гардам. Хеле хушҳолам ки амсоли шогирдони худам аз пайи омӯзиши ин забон ҳастам. Считала нужным на них записаться. Курсҳои забони тоҷикӣ дар китобхонаи давлатии адабиёти хориҷӣ дар доираи барномаи мактаби забонҳои ҳамсоя мегузарад. Омӯзондани забони тоҷикиро Наврӯз Гулзода бар дӯш дорад. Ба гуфти ин омӯзгор, талабот ба омӯхтани забони тоҷикӣ дар байни мардуми бумӣ зиёд аст, бинобар ин муҳассилинро ба курсҳо тариқи имтиҳон қабул мекунанд. аз рӯи ҳамон анкета мо муайян кардем ки дар кадом сатҳ майлу хоҳиши ҳамин довталаб нисбат ба забони тоҷикӣ бештар аст. агар барои ягон фоидаи шахсӣ бошад мо сарфи назар кардем. ҳастанд дар байни мо, дар байни шогирдони ин гурӯҳ нафароне ки танҳо ба хотири гузаштагони бузурги мо Хайёму Фирдавсию Рӯдакию Ҳофизу Бедил мехоҳанд ин забонро аз худ кунанд ва дар шакли аслӣ осори онҳоро мутолиа кунанд. Ин гурӯҳи чоруми дарсомӯзон аст ки дар доираи барномаи мактаби забонҳои ҳамсоя барои омӯзиши забони тоҷикӣ ташкил шудааст. Наврӯз Гулзод мегӯяд, азбаски ин навбат шогирдонаш қавӣ ва донишманданд, барномаи дарсиро низ ба сатҳи онҳо мувофиқ гардонидааст. Шояд ҳамин бошад ки баъзе аз муҳассилин аз нозукиҳои забони тоҷикӣ назар ба соҳибони забон маълумоти бештар пайдо кардаанд. Да, язык непривычен, потому что это все-таки другой. Забони ғайриоддист, чун шарту шароити рушди он дигар буд. Таъсири зиёди забонҳои туркӣ на танҳо дар вожаҳо, балки дар грамматика дида мешавад. Нақшунамои изофавӣ низ мавҷуд аст ки дар дигар забонҳои ҳиндуаврупоӣ дида намешавад. Садоҳои ғайримаъмулӣ ҳаст ки аз забони арабӣ омадааст. Ответная конструкция, чего нет больше ни в одном языке индоевропейском. дар баробари курси мазкур дар Москав забони тоҷикиро дар донишгоҳи давлатии забоншиносӣ низ меомӯзанд. аз соли 2015 тоҷикӣ ба риштаи алоҳида ҳамчун забони асосӣ барои як гурӯҳ донишҷӯён ҷудо шуд. 8 нафар толибилми рус ҳамарӯза соатҳои тӯлонӣ аз пайи омӯхтани забону адабиёти тоҷик ҳастанд ва ба назар мерасад ки онҳо натиҷаҳои хуб ҳам доранд. Тавоно бувад, хахкидоно бувад, ба дониш дили пир барно бувад, ба дониш бувад мардиро омбруй, ба бедониши то тавони мапуй. Безусловно, для меня он сложный. Ин забон бароям мушкил аст. Ман боре бо он сару кор надоштам. Илова бар ин дар мактаб ман забони англисиро меомӯхтам. новобаста ба ин талош хоҳам кард. аз нақли донишҷӯён маълум гашт ки омӯзиши забони тоҷикиро онҳо ихтиёран интихоб кардаанд. бар ин боваранд ки баъд аз хатми донишгоҳ ҳатман соҳиби ҷойи кор мешаванд, чун талабгор ба мутахассиси донандаи тоҷикӣ хеле зиёд аст. Я, когда стала изучать таджикский язык, я начала говорить с родителями о том, что мне... вақте ба гурӯҳи омӯзиши забони тоҷикӣ пайвастам, барои ман муҳим буд назари волидонамро бидонам. онҳо маро дастгирӣ карданд. бахусус падарам гуфт ки интихобам дуруст аст ва албатта зимни муошират бо хешу табор дарки онҳо вобаста ба сатҳи шуурашон гуногун аст. соҳибмаълумоташ ҳасад мебарад ва мегӯяд ки забони наҷиб аст. дигарон бошанд ҳайратзада мешаванд ва мепурсанд ки чаро тоҷикиро интихоб кардӣ. дар ҷавоб мегӯям ки ин пайроҳа ва интихоби ман аст ва сарбаландона онро мегузарам. дарсҳои гурӯҳ дар маркази забон ва фарҳанги тоҷикӣ мегузарад. ин марказ соли 2013 бо дастгирии донишгоҳи миллии тоҷикистон дар сохтори донишгоҳи давлатии забоншиносии Москав ташкил шудааст. Наврӯз Гулзода ки марказро раҳбарӣ дорад, мегӯяд ки барои тарбияи донишҷӯёни риштаи забони тоҷикӣ барномаи комиле тартиб додааст ва мақсад дорад аз шогирдонаш мутахассиси қавӣ омода кунад. дарсҳои амалӣ аз грамматика, услубшиносӣ,
дарсҳои адабиёт дар курси савум адабиёт мехонанд, алҳол страноведение мегӯянд, таъриху география ва маданияти халқи тоҷикро омӯхта истодан ҳафтаи як маротиба ва ҳатто мо бо инҳо дар як ҳафта ба таври ихтиёрӣ хати форсиро меомӯзем, чунки аксар адабиёти забони тоҷикӣ ба забони форсӣ навишта шудан дар асрҳои гузашта ва бояд он адабиётҳо барои инҳо дастрас бошанд. нақшаҳомон бисёр вай аст. мо мехоҳем ки ин маркази мо васеътар шавад.